عزیز میخواهید طرز درستی نواربرداری را یاد گیرید، پس این ویدیو را تا آخر تماشا کنید، بعد بر رفیقان خود فرستانید تا که توانند درست به نوار گیرند. اگر من نواربرداری من این خیلی کنم یا این خیلی کنم به حد نواربرداری صفتی پس میگیرد. پس نواربرداری باید دستی راست و تلفن رو من هم خیلی گرفتن در کار. باز ویدیو را تا آخر تماشا کنید، همش هم میفهمید دوستان. салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. имрӯз ман тарзи наворбардорӣ кардан, яъне сёмка кардан ба телефон шуморо нишон метиҳем ва совет метиҳем. дӯстони азиз, шумо худ шофёр ҳастед, шумо худ дар велосипед ҳастед, худ дар автобус ҳастед, планшет истифода мебаред ё ки дар мошин ҳастед, телефон истифода мебаред, ҳеҷ маҳал вақти ба навор гирифтан манаки ростакӣ снимат накунед. агар шофёр бошед, шумо манами чизактуна я тараф тоотим анамихел ба навор гире, анамихел ба навор гирифта мешавад, ҳеҷ маҳал рост ба навор гирифта намешавад. манахел снимат кунед. агар шумо рост ба навор гиред, видеои шумо беҳад кӯтоҳ мешавад, яъне тамошо карданаш барои шумо неприят мешавад. агар планшет дар бошем, планшет анахел сёмка кунед, дар ҳолати дар ютуб мондан ё ки тамошо кардан беҳад экранаш хурд аст. агар шумо ин хел ба навор гиред, сёмка кунед, ман ин хел сёмка кунед, ана полный экран мешавад, полный экран мешавад, ба ҳазур хушрӯ шумо метавонед видеои ба навор гирифтаатона тамошо кунед. агар шумо ростакӣ ба навор гиред, ман ин хел ба навор мегиред, агар ин хел тамошо кунед, экрани шумо ман ин хел майдаак мешавад, ин қалакаак мешавад, шумо даже тамошо карданда хуш намеояд шумода. агар шумо ман ин хел ростакӣ ин хел қадида наворбардорӣ кунед, полный экран, вақте ки шумо тамошо мекунед, полный экран мешавад, видеотон беҳтарин мешавад. барои ҳамин ҳар яке мо бояд донем ки чӣ хел наворбардорӣ кунем. фарқ надорад шумо блогер ҳастед, блогер нестед, шофёр ҳастед, касе ки бошед, вақти ба навор гирифтан ҳеҷ маҳал ростакӣ нақапен телефона. вақте ки туяй маъракаи ҳар кӯҳ мерен, гуҷое мерен, чӣ коре ки мекунем, наворбардориро бояд шумо донед ки мана хел наворбардорӣ кардан мешавад, на ин ки ин хел мана хел наворбардорӣ кардан мешавад ва наворҳои шумо беҳтарин мешавад. бисёр наворҳо барои моро мефиристонам, на ин хел наворбардорӣ карда шудааст. дар ютуб вақте мемонем, аллакай экран хеле хурд аст, агар ин хел тамошо кунам, тамоман экран хурди бад мешавад. ба ҳамин хотир ба ҳамаи шумо ман гуфтаниам ки дӯстони азиз, наворбардориро дуруст кунед, манам хел наворбардорӣ кунед. то бози дӯстони азиз, ин буд як совети ман барои ҳамагон. то бози.